Салом алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбари Абдулҳамид. рӯзҳои 14-15 июни соли равон дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мегардад. айни ҳол омодагӣ дар шаҳри Душанбе барои дар сатҳи баланд гузаронидани ин чорабинии муҳими сиёсӣ ба таври назаррас идома дорад. Абдулҳамиди Назир аз рафти омодагии шаҳри Душанбе ба саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё гузориш омода намудааст. пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ мизбони даҳҳо чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ буд. Имрӯзҳо омодагиҳо ба саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба таври шабонарӯзӣ идома дошта, шаҳрдорӣ дар ҳамдастӣ бо ниҳодҳои марбута кӯшиш бар он доранд ки бо тадбирҳои созандаи хеш Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоянд. айни ҳол дар доираи нақшачорабиниҳои таҳризинамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо як завқи баланди зебоипарастӣ гулзоркунии ҳама кӯчаву хиёбонҳои пойтахт бо маром идома дорад. ман ҳамчун мутахассиси соҳаи гулпараварӣ ман аз соли 1987 то имрӯза якин маротиба дар пойтахт шаҳри Душанбе мана чунин конструксие ки шумо дар гирду атрофи пойтахт мебинед ин бори аввал аст. ин дар ҳар як ҳамин конструксия на кам аз 6000, 8000 то 15 то 20000 дона қутиҳои гулҳои мавсимӣ шинонда шудааст ва боз дар оянда мана читавре ки мо медонем имрӯз ин анъанаи неке ки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам устаи эмомалӣ пеша гирифтааст, боз сол то сол ин зиёд мешавад. имрӯз агар мо дар 7-8 нуқтаҳои пойтахт дида бошем, дар соли пешин боз на кам аз 15-20 нуқто аз ҳамин конститутсияи нави ба нав тайёр карда оварда мана гулзории пойтахт бозам зебову обод мегардад. ба таъкиди масъулин ташаббусҳои сабзкорӣ бо як шаклу услуби нав дар таърихи шаҳри Душанбе бори аввал амалӣ карда мешавад ки диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб менамояд. дар таърихи Душанбе ин гуна зебову дилкаш кардани шаҳр тавассути мана ҳамин гулдонҳое ки онҳо дар хиёбонҳову дар кӯча гузошта мешавад, ин бори аввал аст ва ин ба ҳусни Душанбеи зебои мо бо ҳусни зиёдатӣ илова мекунад ки ба хусус он чизҳое ки имрӯз мо мебинем боиси зеботару дилкаштар гардидани Душанбеи мо гардидааст. дар ҳар як ин гулбонҳои бузург аз 7 то 15 ҳазор гулҳои рангоранг шинонида шудааст. ин тадбир боиси таваҷҷӯҳи на фақат сокинон балки меҳмонону сайёҳони хориҷӣ гардидааст. тавре онҳо иброз медоранд аллакай ин ҳама созандагиву бунёдкориҳо симои пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистонро комилан дигаргун намудааст ки аз ободкориҳои шаҳрдорӣ дарак медиҳад. шаҳри Душанбе хело маъқул аст ба ман, шаҳри зебост, шаҳри гулҳо, яъне ба ман хело маъқул аст. гулкориҳо, ободӣ дар шаҳр хело бисёр нағз аст. ҳамкордонамон бисёр ҳастанд Ӯзбекистон, با هم اتفاقانه با دانشجویان تاجیکستان میخوانیم و بگاهی‌ها به سیر و گشت بر اومده از صنعت بلند ساخته آماده کرده شدند و این گلکاری‌ها وقتی آدم میبیند به آدم تاثیرات زیاد میبخشد. آدم خود را بسیار نقص میکند. بعد از آن برگزاری سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در شهر دوشنبه بار دیگر میتواند جمهوری تاجیکستان و تلاش و تشبسهای جهانی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را در منطقه و جهان به طور شایسته معرفی نماید. زیرا در کار سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا اشتراک رهبریت و نمایندگان والامقام بیش از 30 دولت دنیا و تشکیلات و سازمان‌های با نفوذ منطقوی و بین المللی پیش بینی شده است. تشکیل و در سطح بلند گذرانیدن این سمیت از هر یک نفر در حقیقت مسئولیت بلند و حس افتخار زیاد از وطن و وطنداری را تقاضا می‌نماید تا امروز و آینده تاجیکستان همچون دولت پیشبرنده سیاست خارجی در پای باز در منطقه و جهان باز هم معلوم و مشهور گردد. عبدالحمید نظیر، بهادر اسلام، قدم نورعلی، دوشنبه اخبار.
раванди кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро 650 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ, хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радиоҳо, телевизионҳо ва агентиҳои иттилоотӣ аз кишварҳои аъзо ва шарику нозир инъикос менамоянд. Бо ин мақсад дар ошёнаҳои якум ва дуюми қисми чапи Кохи Наврӯз ки макони асосии баргузории ин ҳамоиш мебошад, маркази матбуотӣ ташкил карда шудааст. гузориши Зояшои Тағоймурод. 15 июни соли 2019 дар шаҳри Душанбе ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ доир кардани ҳамоиш, пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе идона ороста шуда, шиору овезаҳо бо матни истиқболи самимии сарони давлатҳои иштирокчӣ ва нозир рамзи ҳамоиш дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр омода ва насб гардидааст. дар ҳошияи кори ҳамоиш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони як қатор кишварҳои иштирокчӣ мулоқотҳо оид ба баррасӣ ва вазъи дурнамои муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба баргузор мекунанд. ҳамчунин ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё имкони мусоидеро барои баргузории вохӯрии дуҷонибаи сарони давлатҳои иштирокчӣ ва нозир фароҳам меорад. ҷараёни кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон 650 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ, хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радиоҳо, телевизионҳо ва агентиҳои иттилоотӣ аз кишварҳои Тоҷикистон, Чин, Канада, Баҳрайн, Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Афғонистон, Эрон, Камбоҷа, Туркия, Ҳиндустон, Беларус, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Ветнам, Покистон, Бангладеш, Лубнон, Шри-Ланка, Қирғизистон, Россия, Ироқ ва агентиҳои иттилоотӣ Евразия, Associated Press, Reuters, Mir, Interfax, Infoshoz, Евровидения ва ғайра инъикос мекунанд. нақши васоити ахбори умум дар масъалаи равшанӣ андохтан ба масъалаҳое ки муҳокима мешаванд дар ин саммит ва умуман барои пахши иттилоот аз ҳамин гуна ҳамоишҳо саммитҳо бисёр аҳамияти калон дорад, чунки касе ки соҳиби иттилоот аст, касе ки аввалин шуда иттилоот дорад, вай мавқеъи бартари дорад. ҳамин иттилоота дар бораи масъалаҳое ки дар машварат муҳокима мешаванд, дар бораи давлатҳое ки дар инҷо иштирок мекунанд, ташкилотҳои минтақавию байналмилалие ки иштирок мекунанд, ҳамаи инҳоро ҳамин васоити ахбори умум пахш мекунанд, ҷаҳонӣ мекунанд дар як муддати бисёр кӯтоҳ ва тамоми дунё хабардор мешавад ки дар Душанбе чӣ воқеа буд, чӣ масъалаҳо ки муҳокима шуданд ва кадом як форум барпо гардид, саммити чӣ гуна машварате буд. ин аз як тараф муаррифии худи Тоҷикистон аст ба сифати як давлати муваффақи дар сиёсати байналмилалӣ. аз тарафи дигар исбот мекунад ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба озодии матбуот, ба озодии сухан арҷ мегузорад. баррасии масоили амният ва ҳамкорӣ дар қитъаи Осиё ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромилӣ аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш аст. мақомоти олӣ қабули қарор ҳамоиши нишасти сарони кишварҳо ва ҳукуматҳои аъзо буда, он дар 4 сол як маротиба баргузор мегардад. охирин ҳамоиш 21 майи соли 2014 дар шаҳри Шанхайи ҷумҳурии мардумии Чин баргузор гардида буд. роҳбарӣ ва машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё тирамоҳи соли 2018 аз Чин ба Тоҷикистон гузашт. Кохи Наврӯз макони асосии баргузории ҳамоиши машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё мебошад. дар ошёнаҳои якум ва дуюми қисми чапи Кохи Наврӯз маркази матбуотӣ ташкил карда шуд. дар маркази матбуот барои 450 ҷои нишаст мизу курсӣ дастрас гардида 350 адад компютери муосир насб шудааст. ҳамаи компютерҳо бо интернети баландсуръати ноқилӣ ва беноқил Wi-Fi пайваст гардид. инчунин маркази матбуот бо таҷҳизоти дигари техникии зарурӣ аз қабили пайвасткунакҳои ноқили барқ, факс, телефон, нусхабардор, коғаз, маводи канселярӣ ва ғайра таъмин шуд. ҷиҳати дастрасии намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ ба маводи ҳамоиш дар маркази матбуот 2 монитори калон барои пахши мустақими рафти чорабинӣ ва овози асли ҷаласа насб шуда, инчунин дастгоҳҳои шунидани тарҷумаи синхронӣ бо забонҳои русӣ, англисӣ ва хитоӣ
таъмин гардид. зоҳиршоҳи тағоимрод, Баҳодур Қурбон, Душанбе, Ахбор. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. бар асари боришоти шадид ва раъду барқ дар штати биҳори Ҳиндустон 8 нафар ба ҳалокат расида, зиёда аз 10 каси дигар маҷрӯҳ гардид. теъдоди ҳалокшудагон дар натиҷаи обхезӣ дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии мардуми Чин ба 16 нафар расида, даҳо каси дигар бенишон шуданд. дар яке аз роҳҳои қисми ҷанубии вилояти Қандаҳори Ҷумҳурии Исломии Афғонистон таркиш рух дод. Дар пайи ҳодиса 6 нафар узви як оила ба ҳалокат расиданд. шоҳидони ҳодиса иброз менамоянд, ки ҳангоми гузаштани нақлиёт таҷҳизоти таркандаи дар роҳ хобондашуда ба кор даромадааст. аз рӯи маълумоти кормандони сохторҳои қудратӣ, таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгард гурӯҳҳои силоҳбадаст ҷой карданд. тибқи иттилои хизматчони ҳарбӣ, дар вилоятҳои гуногуни Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҳар моҳ дар натиҷаи таркидани таҷҳизоти таркандаи худсохт қариб 120 сокини осоишта ҳалоку захмӣ мешаванд. дар штати биҳори Ҳиндустон боришот ва раъду барқ ба амал омад. бар асари офати табиӣ 8 нафар ҳалок шуда, 11 каси дигар захмӣ шуданд. боришот ба роҳу пулҳои нақлиётгар зарари ҷиддӣ расонд. раъду барқ хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, сокинони чанд минтақа бебарқ монданд. аҳолии минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта, аз ҷониби кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ба ҷойҳои бехавф кӯчонда мешаванд. бо мақсади бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти коммуналӣ равона гардиданд. дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой боришот ва обхезӣ идома дорад. офати табиӣ аллакай ба марги 16 нафар боис гардида, даҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳамзамон чандин каси дигар бенишон шуданд. дар натиҷаи боришоти шадид қариб 200 манзили иstiqomatӣ қисман хароб шудааст. дар робита ба ин, сокинони аз офати табиӣ зарар дида маҷбур шуданд, ки тарки манзил намоянд. кормандони хадамоти дахлдор беш аз 100 000 нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар маҷмӯъ аз боришоту обхезӣ, ки дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой ба амал омад, беш аз 2 миллион аҳолӣ зарар дид. таҳхона ва ошёнаҳои садҳо манзили иstiqomatӣ ва маъмурӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор дорад. боришот ва обхезӣ даҳҳо ҳазор гектар ҳосили заминҳои корамро аз байн бурда, садҳо сар ҳайвони хонагӣ талаф ёфтааст. ҳавошиносон пешгӯӣ менамоянд, ки боришот рӯзҳои наздик дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой эҳтимол боз ҳам шиддат гирад. ҳукуматдорон сокинонро ҳушдор карданд, ки дар робита ба ҳолати пешомада эҳтиёткор бошанд ва ҷони худро зери хатар нагузоранд. оқибатҳои офати табииро кормандони хадамоти дахлдор бартараф доранд. начандон дур аз шаҳри кампус дуҷордуаи музофоти Сан-Паулуи Бразилия автобуси сайёҳон ба садама дучор гардид. дар натиҷа 10 нафар ба ҳалокат расида, қариб 50 каси дигар бо ҷароҳати гуногун дар беморхона бистарӣ шуданд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полис, ронанда идораи автобусро аз даст дода, он ба чанд нақлиёти дигар бархӯрдааст. тибқи иттилои пешакӣ, сар задани нуқсони техникӣ дар системаи буздорандаи нақлиёти мусофирбар омили аслии рух додани садама ба шумор меравад. дар як киштии интиқолдиҳандаи маводи сӯзишворӣ дар бандари Махачкалаи Ҷумҳурии Доғистони Федератсияи Россия таркиш рух дода, сипас сӯхтор сар зад. дар натиҷа 3 нафар ҷон бохта, 4 каси дигар ҷароҳат бардошт. ҳангоми рух додани таркиш дар киштии боркаш 16 маълоқ қарор доштанд. таркиш замоне рух додааст, ки аз як киштӣ ба киштии дигар маводи сӯзишворӣ интиқол дода мешуд. коршиносон риоя накардани меъёрҳои бехатари техникиро ҳангоми интиқоли маводи сӯзишворӣ сабаби ба амал омадани таркиш ва баъдан сар задани сӯхтор дар киштии мазкур арзёбӣ мекунанд. дар соҳилҳои шаҳри Митилини Юнон воқеъ дар баҳри Эгей киштии гурезагон ғарқ шуд, ки дар натиҷа 7 нафар ба ҳалокат расид. муҳофизони назди соҳилии Юнон сари вақт ба маҳалли ҳодиса омада 57 гурезаро аз ғарқшавӣ наҷот доданд. дар миёни ҳалокшудагон занону кӯдакон низ ҳастанд. ҳангоми ғарқ шудани киштӣ дар дохили он беш аз 60 муҳоҷир қарор дошт. бештари гурезагон шаҳрвандони кишварҳои Африқо мебошанд. мувофиқи маълумоти пешакӣ, сабаби ғарқ шудани киштии гурезагон дар ду фарзия: аз меъёри муқаррарӣ зиёд қарор доштани мусофирон дар он ва ба амал омадани тӯфон арзёбӣ мегардад. тибқи итлои намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, аз оғози соли равон то кунун тавассути баҳри Эгей қариб 11 000 гуреза вориди Юнон шуданд. дар ин муддат ҳангоми убури роҳи обӣ 40 гуреза ғарқ шуда ҷон бохтанд. дар шоҳроҳи тезҳаракати миёни шаҳри Табега Осиё нақлияти мусофирбар ба садама дучор гардид. дар натиҷа 3 нафар ҷон бохта, 13 каси дигар ҷароҳат бардошт. кормандони хадамоти дахлдор маҷрӯҳонро ба беморхона интиқол доданд. ронандаи автобус аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада, он ба канори роҳ бархӯрда, сипас ба садама дучор шудааст. номусоидии вазъи ҳаво сабаби асосӣ ба садама дучор шудани нақлиёти мусофирбар арзёбӣ мегардад.
дар бандари шаҳри санкт петербурги федератсияи россия кормандони хадамоти гумрук аз нашъаҷалобон 400 кило кокаинро ёфт ва мусодира намуданд. Нашъаҷалобон ин миқдор маводи нашъоварро дар қуттиҳои консерва ҷой намуда мехостанд вориди шаҳри санкт петербург намоянд. тибқи иттилои кормандони сохторҳои дахлдор 400 кило кокаинро нашъаҷалобон аз эквадор ба шаҳри мазкур интиқол доданд. маводи сахттаъсири мусодирашуда қариб 5 миллиард рублро ташкил медиҳад. дар қисми ҷанубии олмон бориши борону жола ба амал омада ба ҷароҳат бардоштани чандин кас боис шуд. ба гуфтаи шоҳидони ҳодиса шиддати бориши жола то ҳадде будааст ки он ба болопӯши бинои истиқоматӣ ва мошинҳо зарари ҷиддӣ расонд. офати табиӣ ба канда шудани хаттҳои интиқоли нерӯи барқ дар минтақаҳои қисми ҷанубии олмон сабаб шуда аҳолӣ ба он дастрасӣ надоранд. барои барқарор намудани хаттҳои интиқоли нерӯи барқу алоқа ва бартараф намудани оқибатҳои боришот кормандони хадамоти коммуналӣ сафарбар шудааст. идомаи ахбор. аз деҳаи 6 ба мавзеи санободи ноҳияи рӯшон дар масофаи 8 километр бо харҷи $86,000 амрикоӣ хатти оби нӯшокӣ бунёд карда мешавад. баъди пурра ба итмом расонидани корҳои бунёдӣ 48 хонаводаи деҳаи санободи ноҳия бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин хоҳанд шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри таъмини сокинони мамлакат бо оби тозаи ошомиданӣ тамоми чораҳои мушаххасро рӯй даст гирифта дар ин самт корҳои зиёдеро пиёда намуд. ҷиҳати рушдбахшидани рӯстаҳои дурдасти мамлакат ва таъмини бошандагон бо оби тозаи нӯшокӣ сохтмони хатти оби ошомиданӣ аз деҳаи Шиз то мавзеи санободи ноҳияи рӯшон дар масофаи 8 километр оғоз гардид. зеро деҳаи санобод 48 хоҷагӣ дошта мушкилоти асосии аҳолӣ ин набудани оби тозаи нӯшокӣ мебошад. зеро маскунони ин рӯсто аз оби дарёи Панҷ истифода менамуданд ки дар фасли тобистон бо боло рафтани маҷрои дарё истеъмол кардан ба бемориҳои зиёд оварда мерасонад. ин лоиҳа аз тарафи шарикони рушд дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯшони вилояти Бадахшон маблағгузорӣ гардида истодааст. айни замон аҳолии маҳалла аз оби дарёи Панҷ истифода мебаранд ки ин об ифлос буда истеъмол он бисёр одамо ба касалҳои гуногун дучор омаданд. бо амалӣ гаштани ин лоиҳаи маҳаллии Санобод бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мегардад. сарчашмаи ин хатти оби нӯшокӣ дар чашмаҳои деҳаи Шиз сар шуда воқеъ мебошад. барои анҷоми пурраи хатти оби нӯшокӣ ки тавассути қубури пластикӣ амалӣ мешавад $86,000 амрикоӣ маблағ ихтисос дода шудааст. бо ҷаҳду талоши кормандону мутахассисон дар масофаи 3 километр корҳо аз худ карда шуда хобондани қубури обгузар дар баъзе мавзеъҳо ҷараён дорад. аз вусъати корҳои сохтмонӣ бармеояд ки дар татбиқи бо сифати хатти оби нӯшокӣ деҳаи Санобод масъулини соҳа ҷиддӣ кор гирифта. умед аст ки дар муҳлати кӯтоҳтарин ин тар амалӣ шуда сокинони солҳои сол интизори оби ширин аз миён бардошта хоҳад шуд. деҳқонону кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ния доранд ки аз ғалазор ки майдони беш аз 1500 гектарро дар бар мегирад ин мавсим 7111 тонна гандум ҷамъоварӣ карда ҳамчунин аз ҳисоби коҳу хошок хӯроки чорворо низ барои давраи зимистон захира намоянд. ҳамзамон дар заминҳои холӣ гашта кишти такрориро сари вақт анҷом диҳанд. ҳамкоронамон Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин мавзӯъ гузориш омода намуданд. дар қисмати ҷануби мамлакат водии зархези вахш ҷамъоварии ҳосили киштаҳои тирамоҳии зироатҳо ба таври васеъ истифода вусъат бахшида шуда ҳосили ҷамъоварӣ гарида баробари таъмини фаровонии бозори дохилӣ ҳамзамон ба хориҷи кишвар содирот мегардад. бо пеш гирифтани усулҳои пешқадами хоҷагидорӣ чандест ки дар бозорҳои мамлакат дар радифи пиёз бодирингу помидор ҳандалак ва тарбузи истеҳсоли худӣ аз лиҳози экологӣ тозаву хушсифат ба сокинон дастрас мебошад. хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии Турахон Санқулов баъди рӯёндани ҳосили дилхоҳ аз гармхонаҳо бозорҳои деҳқонро бо намунаҳои нави ҳандалаку тарбуз таъмин менамоянд. ҳозир ҳандалак ҷамъоварӣ саршид харидорон омадест аз сари палак гирифта бурдестанд. тибқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳия новобаста аз он ки обу ҳавои ин мавсим тағйирёбанда буд вале ҳосили ғалазор он қадар бад нест. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ кишти ғала 1546 гектарро ташкил дода дар аксарияти хоҷагиҳо дарав тариқи дастӣ ва техникӣ ба анҷом расонида мешавад. тибқи дурнамо мо соли ҷорӣ дар майдони 1663 гектар ғаладоннигоҳ кишӣ намудем ки аз он ҷумла 1546 гектар гандум 117 гектар ҷав. то имрӯз тибқи маълумотҳо дар ноҳия дар майдони 903 гектар гандум дарав шудааст ва 850 гектар куфта шудааст ки аз ин 6800 тонна ғала ҷамъоварӣ карда шудааст.
خوجگی دهقانی به نام نیاز محمد بگوف یکی از خوجگی‌های کلان در حدود ناحیه به حساب رفته. سهامدارانش در همه بخش‌های کار خوجگیداری توسط مهنت پرثمر همساله به نتیجه‌های دلخواه مهنتی نائل می‌گردند. در همین شب روز دهقانان برابر به انجام رسانیدن دره و جمع‌آوری میدان غلزار برای گذراندن کشتی تکراری آماده کردن زمین‌های خالی گشته، کارکردی بین قطار و غذادهی پختزار همزمان برای تامین احتیاجات چاروای خوجگی برای دوره سردی‌های سال به جمع‌آوری و ذخیره کردن خوراک چاروا مشغول هستند. در میدان 108 هکتار بدهی کهنه داریم، 35 هکتار بدهی نو کردگی تیار داریم. در خوجگی تا حاضر 700 تن از ذخیره در چاه خوب کردگی داریم، سینه‌اش 20 تن ای بدهی خوب کردگی داریم. باید گفت که در بعضی از قده‌هایی که سبزوات بروقتی و کشت دیگری آن حاصلش جمع‌آوری شده است، دهقانان با کشت تکراری شروع نمودند. اصلا در این دوره بیشتر کشت شالی و مکای دان و خوراک چاروا با منفعت است. چون سال گذشته چارواداران از سبب خشک آمدن آب و هوا مشکلی کشیده بودند، این موسم استفاده از علف‌های طبیعی و کاپویا و بده ذخیره را برای 2 سال من بعد با اعتماد می‌گردانند. خدایلودی رجب، اسکندر سعید، ناحیه جلال‌الدین بلخی، اخبار. با اقدام صاحبکاران وطنی و با مقصد کاهش دادن محصولات وارداتی در دهات خیرآبادی ناحیه ظفرآبادی ولایت سوخت، کارخانه 3 ساله گوشت پرهیزی پرنده مورد استفاده قرار گرفت. گزارش همکاران ما در این خصوص. با مقصد سزاوار استقبال گرفتن جشن همایون 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، کاهش دادن واردات گوشت پرهیزی مرغ از خارج مملکت و تشکیل جایهای نوی کار دائمی با ابتکار مقامات محلی حاکمیت دولتی ناحیه ظفرآباد ولایت سوخت و دستگیری صاحبکاران محلی جمعیت دارای مسئولیت محدود ایجادیان، امروز باز یک کارخانه پرنده پروری به 3 ساله گوشت پرهیزی نگرانیده مورد استفاده قرار گرفت. صاحبکاران 3 عدد بنای سالها بیکار خوابیده را با مبلغ نزدیک 350,000 سامان تعمیر کلی گذرانده برای پرورش چوجه‌ها، مرغان گوشتی و انبار نگهداری خوراک پرنده‌ها شرایط سازگار مهیا ساختند. در بنای یکم امروز 10,000 صد چوجه‌های از کارخانه‌های 3 ساله وطنی خریداری شده پروای پرورش می‌یابند. چوجه‌ها همروزه با خوراک‌های سرغذایی از ماکرو و میکرو المنت‌ها بایگردانده گندم جو و دان جوار مکه تامین هستند. جهت صرفه‌کارانه استفاده نمودن آب خوراکه و سری وقت به چوجه مرغان دسترس نمودن آنها، صاحبکاران به قدر 190,000 سامانی تجهیزات معاصر خریداری و در استحصالات جاری گردانیدند. بنای دوم برای 10,000 سر مورد پرورش یافته بود برای استحصال گوشت پرهیزی تیار مجهز گردانده شده است. کارخانه جای مخصوص ذبح مرغان را دارد که با تمام تجهیزات معاصر مجهز گردانده شده است و جوابگوی طلبات امروزی سانیتری و گیگینی میباشد. پس از ذبح مرغان، گوشت استحصال گردیده با قوه کارگران به کار دائمی فرا گرفته بسته‌بندی کرده در سردخانه کارخانه نگاه داشته، پس از حجتگذاری آماده سازی سرتیفیکت مطابقت به نقطه‌ها و مغازه‌های خدمت‌رسانی انتقال می‌گردد. ذکری به مورد است که افتتاح کارخانه پرنده پروری برای استحصال گوشت پرهیزی نگرانده شده ناحیه ظفرآباد انتهای کار نیست. مسئولین ساحه عزم دارند که با جلب متخصصان و با کار دائمی فرا گرفتن باز 20 نفر اشخاص بیشو اقتدار کارخانه را بلند کرده استحصال گوشت خوش‌صفت پرهیزی مرغ را تا به 1000 تن رسانند. مظبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار. بیننده‌های گرامی، چنین بودند خبرگزاری‌هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نمودند و منظور شما نمودیم. سلامت باشید.